Короче, друзья, вот я купил себе тачку. Там кто-то там иномарка купит или что-то там иномарки, да? А вот я купил самый грандиозный машина. Первый удар может уничтожать любую иномарку. Металл тут просто невозможно пробить. Вот металл. Вот так что, дорогие товарищи, я себе вот такой тачку купил. Вот видите, тут особо знать нечего. И, короче, дорогие товарищи, вот купите себе такую же машину. Там вот эти иномарки, пиномарки, толком ничего. Вот такой купите, короче, катайтесь, да, по всему городу, чтобы вас все смотрели. Бародари азиз, ана хеле мошин бихаред, ина. Шини. Мешини, о, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, мешини, ягон хел дига ғами дунёро фаромӯш мекунӣ, бародарои азиз. О, дара хлопот мекунӣ, мешини ба ҳазур то ҷои даркорита бе ягон хуру гириш мегира, мебарата. Кӯшиш кунед, анам хеле мошино бихаред.